салом бинандагони азиз, соат ба вақти шаҳри Прага расо 10 аст. ҳоло фурсати эълони сархати мавзӯъҳои барномаи хабари имрӯз фаро расид. тафсилоти ин ва гузоришҳои дигарро дар барномаи ахбори озодӣ соати расо 1 дар пахши мустақим ва ҳам сабти онро дар саҳифаи озодӣ видео дар YouTube метавонед тамошо кунед. дар барномаи ахбор имрӯз нахуст дар бораи қазияи сухангӯи собиқи нерӯҳои марзбонии кишвар мегӯем. парвандаи ҷиноятӣ дар нисбати муҳаммадҷон улуғхоҷаев, сардори пешини дафтари матбуоти сароясати нерӯҳои марзбонии тоҷикистон, аз додстонии кул ба ҳайати мушовараи ҳарбии додгоҳи олӣ ирсол шудааст. қарор аст баррасии ин парванда имрӯз 19 июл оғоз шавад. сухангӯро мақомот ба чӣ айбдор мекунанд ва худи ӯ дар ин бора чӣ гуфтааст? Мунтазир бошед, дар барномаи ахбор бароятон хоҳем гуфт. дар барномаи ахбори имрӯз ҳамчунон гузоришам дорем дар бораи мулоқоти президентҳо Эмомалӣ Раҳмон ва Сооронбой Ҷейнбеков. онҳо анҷоми ҳафтаи гузашта дар шаҳраки Чолпон-Отаи Қирғизистон дидору мулоқот доштанд. ибтидо раисҷумҳурон дар хати марз дар Ворух ва Оқсой бо ҳам вохӯрда буданд ва музокироти ҷонибҳо баъдан дар шаҳри Исфара идома кард ва бо мулоқоти Чолпон-Ота анҷом ёфт. раисҷумҳурон дар ин дидор ба чӣ натиҷа расиданд? марзи Тоҷикистону Қирғизистон чӣ гуна тақсим мешавад? мунтазир бошед, дар барномаи ахбори озодӣ бароятон гузориш медиҳем. гузориши дигаре ҳам дорем дар бораи вазъияти саломатии Осияи 6-сола сокини Душанбе ки аз дасти бадахлоқон қисмате аз баданаш сӯхта буд ва бистарӣ гардид. ҳоло вазъияти ӯ хеле хубтар шудааст. ҳамкорони мо ба дидори Осия рафтанд ва бо табибони ӯ ҳам ҳамсӯҳбат шуданд. дар барномаи имрӯз гузориши таҳиякардаи ҳамкоронамонро ҷой медиҳем. агар дар нисбати тақдири Осия бетараф нестед, пас барномаи ахборро тамошо кунед ва аз ҳоли ӯ бохабар шавед. ва бинандаи арҷманд, медонистам ки бинандаи арҷманд, гузориши дигаре дорем дар бораи навори ҷанҷолбарангези блогерон дар шаҳри Душанбе ки онҳо мегуфтанд ки медонистанд наворашон ҷанҷолбарангез мешавад, аммо ҳеҷ ҳашмдор набуданд ки дар нисбати онҳо парвандаи ҷиноятӣ боз мегардад. блогерони тоҷик дар бораи занони танфурӯш дар Душанбе навор гирифта буданд. мегӯянд ҳеҷ ҷинояте накарданд ва танҳо мехостанд мушкили доғи рӯзро нишон бидиҳанд. гузориши дигари барномаи имрӯз дар бораи ин блогерони фошгӯ аст ки бо радиои озодӣ ҳам ҳамсӯҳбат шуданд. ҳамчунон назари ҳуқуқшиносонро ҳам хоҳем дошт ки ин қазияро арзёбӣ мекунанд. гузоришро дар барномаи ахбор хоҳед дид. сипас дар бораи ҳодисае хоҳем гуфт ки духтурону равоншиносонро дар ҳайрат гузошт. ҷарроҳон дар Ҳиндустон аз меъдаи зане 1.5 кило ҷавоҳиротро ёфта берун оварданд. чӣ гуна ин миқдор ҷавоҳирот дар меъдаи зан ҷо шудааст ва аз ҳама муҳим чӣ гуна ин миқдор ҷавоҳиротро хӯрдааст? дар барномаи ахбор бубинед. дар ин бора маълумот хоҳед гирифт. бинандаи арҷманд, мо ҳар лаҳза хабару ҳодисаҳои Тоҷикистону ҷаҳонро пайгирӣ мекунем ва агар дар ин фосилаи вақт ҳодиса ва ё навгонии тозае рӯй дод, ҳатман шуморо дар барномаи ахбор бо он ошно месозем. то камтар аз 3 соати дигар моро дар пахши зинда дар саҳифаи озодӣ видео дар YouTube ва ҳам саҳифаҳои радиои озодӣ дар Facebook ва Одноклассники ҳамроҳӣ кунед.